чуноне ки қаблан иттилоъ дода будаем, шаби гузашта 1 июн дар бозори фаровони шаҳри Бохтар сӯхтори шадид ба амал омад. бар асари он ки феълан мутахассисон сабаби сар заданашро таҳқиқ доранд, раҳсаҳои фурӯши матоъ ва либосворӣ қонуни фурӯшӣ ба куми оташ рафт. худи ҳамин шаб амри раиси вилояти Хатлон Қурбон Ҳакимзода дар бораи таъсиси ситоди бартарафсозии оқибатҳои сӯхтор дар бозори марказии шаҳри Бохтар ба имзо расид. пас аз хомӯш кардани алангаи оташ аз соати 3 шаби 2 июн корҳои бартарафсозии оқибатҳои сӯхтор оғоз гардида то ба ҳол идома дорад. муовини якуми сардори раисати вазорати кӯлҳои дохилӣ дар вилояти Хатлон ба рӯзномаи Хатлон иттилоъ дод ки ҳоло омӯзиши сабабҳои сар задани сӯхтор ва ҳаҷми зарари расида ҷараён дорад. хушбахтона талафоти ҷонӣ ба қайд гирифта нашуд ва феълан 2 нафар бо ҷароҳатҳои гуногун дар беморхонаи вилоятӣ бистариянд. экскаватору мошинҳои боркаш ба кашонидани партовҳо ҷалб шуданд. дар поккории маҳалли ҳодиса ихтиёриён низ кӯмак мекунанд. қисмате аз соҳибкорони бозор молу маҳсулоти худро шабонгоҳ беосеб берун бароварда буданд. ҳоло қисмати шимолии бозори фаровон фаъолият дошта мардум маҳсулоти озуқаворӣ ва дигар молу маҳсулоти лозимаашонро харидорӣ мекунанд. тибқи иттилои ба дастомада ба тоҷироне ки дуконҳову нуқтаҳои фурӯшашон зарар дидааст, то 1 сол имтиёзҳои андозиву пардохтҳои дигар дода мешавад. набиҷони Саидаброр, шаҳри Бохтар, рӯзномаи Хатлон.